سلام دوستان، سلام دوستانی عزیز، همه کسا خوش آمدید. ما امروز با شما تیار میکنیم ششلیک در دخافکه و شکراب. همه کسا خوش آمدید. اینجا فطیر کنیم. و علیکم و سلام، خوش آمدی اپا جان. بگی سلکه رو بر دختر رو دکو بیو یا نمه کسه دستگیری کنیده که یک دیگر مونه دستگیری کنیم که این تری بیستیم نمیشه. و علیکم و سلام سمیه 82 خوش آمدید. کلوش دادم تا رحمت لایک مونده باشید. رحمت بر روی لایک. جا شکراب میکنیم قطعی ششلیک غریبک غریبک. و علیکم و سلام، خوش آمدی خواهر جان. با خفه نشوی، خوش آمدی. نای بالا بگذار، لایک بومو نای بالا بگذار. و علیکم و سلام، خوش آمدی اوچه احمد جان. سازین خوبه فرزندا ساز پیشروی و چی خیلی. رحمت برای لایک وی و ویدیو از زور آمد. رحمت خوش کلیپسز. شش نفر خوش آمدید. اینجا فطیر ما در میکنیم. کنیشنا فطیر میکنیم. گفتم روغنش نداختم یادم برامده. دوستای عزیز شکرانه الله سازیم. ما شما پرسیم فرزندو کتی رحمت شکرانه الله ما هم سازیم. پرستای دستو درد نبینه. رحمت خوش آمدی خواهر جان. سازی خوبی خوش باشی ادمین که شکر خدا سازیم. رحمت جین جانی سلام علیک. گشنه یم و علیکم بسلام. گشنه باشیم جی بشی تیار میکنیم میخوریم. کسی گشنه فیروکش با امرهات گشنه که باشن جین جانی نیازی کلوج میتیم تا. خوش آمده دوستای عزیز یک بار دیگه همه کسه. مرحمت دوستاتون جغ زنید یک جایه تیار میکنیم میخوریم. حواسم اومد. دوگانه جان خیلی افیر کنید خیلی نوبت کنیم در یه هفته دوبار هر یه تمام بکنیم با ساعتاش ایمونه دستگیری کنیم خیلی پیش میرویم. یک دیگر مونه که دستگیری کنیم همه بسیار نگاه میکنیم همه بلوگی رو یک برو سر میتین فطیری چه خیلی شکر آوریم. شکرهای پر است. فطیر روغن دختم شده یا دروژ هم دختگی میقمیم اونو برسه خیلی فطیر قاق نمیکنم. السلام علیکم اپا جانی تنها با در کخنی هستی مانده نشوی. رحمت خوش آمدی معروف. ها با در کخنیون سلام مریم کتاب زندگی. و علیکم بسلام خوش آمدی
апаҷон сози хуби фарзандо соза. Пешравиҳо чӣ хела? Пешравиҳои канал чӣ хела вохе? Ма эфир наметонам. Инаме программае ки номуш намемайда ҳамуро таба беҳтарин дастурна оли ёд мегирен. Ойна нами апамон беҳтарин амада ёд метиҳем. Ҳамун группада чӣ ку ёд метиҳем та насиб боша. Инаи хамирмона усуда мондем. Миҷигона салом бо чӣ коре кадесте. Ваалайкум басалом миҷигона. И ай Мариям гирифтам ключа. Ина додум то набо миҷигона да бутем. Иҷада бо чӣ коре мекунем? Апаҷон Мариям додум ключона ничай нагирифтам. Ҳами программа лайф админҷон. Ли программаи мо дигар чи ай? Дигар чи? Дӯсто ки канали зиёд доранд нависед, алиш мекунам. Мо 6 нафарем. Ҳар яки мо ай 25 зиёд канал ҳаста. Ина маъруф мега. Салом алейк мондаҳои кор оилавӣ дар Москав. Ваалайкум басалом хуш омадӣ хоҳарҷон раҳмат. Созед хубед фарзанду созам. Пешравиҳо чӣ хелай? Салом арзои тавоиш хоҳар. Ваалайкум асалом. Ина клушта додам. Дига намегирем ай шумора клуштона ки ай шумо нозуки бад будай клушта намегирем. Закрепид мекунам силкаш намешавем. Ҳам моро дастгирӣ мекунем, ҳам шуморо дастгирӣ мекунем. Дӯстои азиз, марҳамат. Салом Иброҳимҷон ТВ. Ваалайкум басалом. Хуш омадӣ хоҳарҷон. Сози хубӣ? Хонагиҳо соз. Нати ключа бар руста мебинӣ. Ида рӯз ма мебиним, уда берӯз монда будама. як бори дига ҳама каса хуш омадед дӯстои азиз. Касеро нахондам бахшиши зиёд. Ман як кухни давида када рафтам. Имроншо хуш омадӣ. Вот ина клушта додам. Сафиялло нуҳум лайк раҳмат. Ассалому алайкум апаҷон. Ман меҳмони нави шумо. Ваалайкум басалом Сафиялло. Мо да меҳмон будӣ ку? Рафта будида бо гашта када. Сози хуби хоҳарҷон? Виктория Секрет. Салом апаҷон. Нав подписатсия кардам. Ваалайкум басалом. Хуш омадӣ. Нав подписатсия кардӣ. Марҳамат. Видеои моро то охира бескатимо. Миннатдор мешавем. Парвина Ҳакимова. Где ви и чем занимаетесь? Мо дар Тоҷикистонем. Ҳичи ҳамиҷа канал шукоидем. Имроншо илтимос клушта додум та Имроншо. Марҳамат силката бумоноз ина Аҳмадҷон 3-4 минут меса бош силкаи шуморо мемонем. Дастгирӣ кунед апара. Раҳмат ҷинҷонӣ. Я тоже ваш новый гост. Спасибо. Клуш тенапа клуш додим тона. Шаҳри туз. Ассалому алайкум. Ваалайкум басалом. Вали 14 лайк. Ассалом ҳаматонра духтаро. Ваалайкум басалом апаҷон Вали хуш омадед. Нағзе сози фарзанду соза. Не шумо да будаму нав меҳмон шудам. Раҳмат Сафиялло. Имрон Хоҷаев. Салом. Ваалайкум басалом. Хуш омадӣ апаҷон. Ина хутам клуш додум. Метавонӣ силката мондаам бигирӣ. Бурдбориҳо хонам. 17 лайк. Раҳмат дӯстои азиз. Марҳамат лайки эфира бумонед. Баъд чақчақ мекунем. Мариям шидум бо комменте. Шумоям дастгирӣ кунед. Просто маъруф. И апаҷони ма чида ключ мара
мегирад намета яке шири хали ҷиқидам рафтай. Раҳмат апаҷон айноми аккаи соле лайка биқабиянга раҳмат ёди алло. Ассалому алайкум маям ҳамиҷаём. Ва алайкум басалом хушомадӣ ҳамиҷа бошӣ хушомадӣ. Миҷгӯнам ма канал надорам мада кулӯҷ додӣ ҳеҷ гап надора кабутак шида вест вале шукрона эълом мешава хутон созед шукрона эълом мо ҳам созем. Тоҷикистон калон боша кадом шарқӣ ё ҷануб? Дар Душанбеем Парвина Ҳакимовна. Мо дар Душанбеем. Касе меша даст боло кина. Ина Иброҳим мега Иброҳимҷон мега салом. Ва алайкум басалом Закия хушомадӣ. Имне Клуҷнада вот тебе Клуҷ Витя Нигора Абдуллоева салом. Ва алайкум басалом Закия просто дастубна дастгирӣ кунед Имронҷон салом. Чӣ кадестен манам Клуҷ натен. Силкатона чӣ кунед копировать кунед биёред бумонед дастгирӣ мекунам тон апаҷон. Ма иҷа шакароб қатӣ шашлик дар духовка мекунам. Апаҷон кулучи мара нагирен спам мешам баъд гирифта наметонем баъд диз мемонам. Ма ку шумоам ёд гирифтеда шаварма диз мемонед ду дафъа надодем диз мемона. Шукрона апай Валиҷон шумоам созед иншалло. Светнаи ручной салом созен духтаро ҳама каса хушомадӣ хоҳарҷон. Шукрона эълом мо созем аз шумо пурсем шумо чӣ хеле созед пешравии канал чӣ хеле. Ҳама каса хушомадед бародаро апаву хоҳаро лайкра ай хотиртон набуроред. Ина шавҳари ман мега Солаҳи Ҷураев Фиёдор Фиёз салом апаҷон ман одами нав. Ва алайкум басалом Фиёдор хушомадӣ одами нав бошӣ хушомадӣ. Ина марҳамат мо ай Душанбе шумо да эфир кадестем шумо дар куҷо зиндагӣ мекунед марҳамат бинависед. Ман аз Душанбе фаҳмо Марьям китоби инам хеле ачи ёзи менависам роӣ мекунам. Закия ман обуна шудум ҳа ҷинҷони мега просто ама шумо да шидум шавен. Лола хушомадӣ апаҷон ончаи Лола салом ба ҳама мега. Ина Фара ТВ марҳамат дӯстои азиз Фара ТВ канали бачамай касе обуна шидагӣ нест обуна шава. Лайк монданро фаромӯш лайк мондам. Раҳмат очаи Лолаҷон хушомадӣ апаҷон очаи Лола хушомаден. Лайк мондам раҳмат. Светнои ручная работа 18 лайк. Ассалом апаҷонам Дунёи армон. Ва алайкум басалом хоҳарҷон хушомадӣ. Сози хуби саломатӣ соз мешава соз апай светноиҳо кам кам ҳамиҷаям. Для тех кто любит стихи о любви Витя мега марҳамат. Ваҳ админка ай чӣ эфир кадести ҳози бачама мегӯ менависатона китоби зиндагӣ ба обуна шудам просто доступна мега ҳамаҷон салом очаи Лолаҷон созем фарзандокати ёди алло хуштоман хуш омадед. Ман ба шавед Светнои созаки миҷгона 17 лайк. Майлаш тамошо гӯш дори майлаш миҷгона хоҳарҷон ҳамиҷа гӯш карда бишӣ. Комментам менависам ба Дунёи армон ба хубӣ раҳмат апаҷон шумо чӣ хел соз ҳастен. Худоро шукр соз ҳастам. Ина дӯстои азиз ина Фара ТВ касе обуна нашидагӣ обуна шава касе дар боло силка мондагӣ марҳамат карда силкаи болотонро удалит кунед мода зарар дора дӯстони азиз. хуб апаҷон раҳмат шумо хуб ҳастем. Ки бисёр канал дора нависа алиш мекунам. Мо 6 нафарем ҳар яки мо 25таи канал дорем. Вкусные и проверенные рецепты. Ба ҳама салом. Ва алайкум басалом. Ина кулӯшта додум. Номи программа чи апаҷон? Коммент монем мешамтон ок дидем наси удалит кардем чӣ ном дошт дина нависта биден. Ина озибо менависам камтарак бахшиш ай кадомта нахондум то навистани мара камтарак бахшиш дӯстои азиз. Ина дӯстои азиз номи каналмон инами марҳамат просто доступна ма обунаем шумо да ҳамаи видеотонда лайк мондагиам. хуш бошен духтаро бародаро ман нағз гаштам раҳмат соз раҳмат шумо созен иншалло апаҷон. ғарибак сабрваҳ ғарибак мега чаҳар хел када ман Москваи даст миҷгона шумо чанд солаед апа бугӯем хоҳар бугум
ма 27 сола мешам хоҳарҷон. Агар аймада калон боши апаҷон. Ғарибак салом мега, вале номи программаи ҳамо эфир казаги апа админка ҳамо программа кати ҳо нами программа кати келинҷон хуш бошӣ мега лола сабр сабзсози сабр ҳози 31 ут кардин. Работа шумо хуб ҳастин? Оче лолаҷон созаки ғарибаки балозада иҷара медонид? Сабрсози нағзиҷон оилавӣ дар Москва. Ташаккур апаҷон, бекор мешиден ва менавистен. ғамтон дуду мешгам не, вале салом созен хубен, фарзандо созан, духтарон марам хабар гирен, видеои марам тамошо кунен. Апаҷон 31 удалит шуд. Чуба салом 22 лайк. Ваалейкум басалом, хуш омади Сумайя. ғарибаки ҷони асал сози хуби асалаки холаш сабр мега. Ки шава меша мега ва маъруф шукронаи Алло мешава сабр мега. ҳома подписчики пеш кадагем сабр. Светной 75 лайк апаҷон. Ассалому алайкум. Ваалейкум басалом, хуш омадид додар маъруф. Просто доступна. Ман ба шумо обуна ҳама вақт Светная ручная. Ғарибак. Ҳа ҳамин номи ман интересна. ҳо ҷинҷони номи худат беҳад интересна одамода. Вале худо соз боши ҳама вақт. Чени худум будай. Ма ҳам 27 рафтесам. Моҳи июн 4 зодрӯз мая аймада я моҳ майда будай хоҳарҷон будай. Имронҷон шоу дар подписатсия кунен. Имронҷон шоу дар подписатсия кунен. Апаҷон намо Имронҷон шоу силкатона биёред. Ма иҷа инай болода закрепит мекунам. Касе дуромад чӣ меша медуроян. Апаҷон намуро силкаша худат дури видеош будро хеле чико копировать ку. Ина ҳози ман нишон бутемта. Ина медурои. Ина инай паделитсара меджиқи. Кадом видеот боша копировать мекунӣ. Миёри иҷода мемони апаҷон. Ами хел ку чи ма иҷода чӣ мекунам? Закрепит мекунам. Ай касера нахондам бахшиш. Шукронаи худо. Вале соз гаштем. Ва и Мадина фукш шавен манбаам. Просто дастурнага шукронаи худо соз. Касе дӯстои азиз дар Фара ТВ обуна шидаги нест, марҳамат обуна шавед. Канали бачамай. Ма гап задестам. Иҷо бояд ма тайёр кунам. Некем гап задестам. Чӣ хеле ки бояд кор макунам накадестам. Бахшиш. Ина ҳози кормам када мегирам, гапам зада мегирам. Навдидам та сози кӯдако созам. Сабру Сумайя ҳардутон. Имрӯз чӣ мехӯрем апай манижа? Додар Расул ирӯз шашлик мехӯрем қати шакароб. Ман шудаги бозангулаш. худо ҳама вақт соз боша ғарибаки ҷо. 110 будум 78 шудум ҳозирак. Ҳами хеле ҳар рӯз мегиреза зиқ нашавайда. Мадин чӣ мешава соз раҳмат кӯдако созан. Салом акай Расул созен мега Аҳмадҷон очай Аҳмад. Оилави салом сабр. Сумайя мега маъруф шудум бозангулаш. Сабр турам ҳама вақт соз бошӣ. Сарышка ака апа рафтем. Часпидестен кам-кам. Хай Тоҷикистон ай кам-кам мечаспем. ҳози ина сарш мекунем. дӯстои азиз тамом рафтем ака. Медозем фарша. И фаршмон бугунку и қаях кадагиай. Ассалому алайкум апаҷон, беҳтарин зинда бошен. Созен хубен? Ваалейкум басалом Фархори, хуш омадӣ. Раҳмат. Ай шумо пурсем. Шумо созен хубен? Пешравиҳо чӣ хела? дӯстои азиз, ман фақат як чима ёдум мебурорум барои ҳамон бо рафтум ки ира биёрум. Хай якдигарро дастгирӣ мекунем. дӯстои азиз, касе силка мона силкаи болоша удалит кадан мегирем. Ай поён мон дам мегирем. Салом хоҳари ҷон 25 лайк. Ваалейкум басалом Исфара 88. Раҳмат барои лайк. Марҳамат ай боло бигзар. Силкаро мондан бигиред, некем иси удалит кадан бигиред ки мада зарар дорад. дӯстои азиз, якдигарро дастгирӣ кунед. Марам дастгирӣ кунед. аётон набуроред. Марам дастгирӣ кадан бигиред. раҳмат барои омаданатон, барои гапҳои хубтон.
ҳаминҷо шумо чақчақ кардан бигиред, саволотон боша додан бигиред, дидагиша ҷавоб додан мегирем. Дӯстои азиз, оилавӣ дар Россия. Салом хоҳарҷон. Ва алайкум басалом. Хуш омадӣ апаҷон. Раҳмат барои лайк. ина шаҳри ту силка овардай. Дӯстои азиз, касе дар ҳамин силкаи боло обуна нест, обуна шавам. Ман ин силкаи болоро мегирам, силкаи бача мебояд, силкаи дигарро мемонам. Ҳамин хел силкаро мондан мегирем, аялав ҳамада обуна шидан мегирем. Дӯстои азиз, марҳамат. хуш омадед як бори дига ҳама каса. Дунёи армон, шаҳри ту салом мега. Оилавӣ салом созен, мега Аҳмадҷон, очаи Аҳмадҷон. Лайкорам фаромӯш накунем бародаро, апаву хоҳаро. Ина марҳамат. Лайкоро фаромӯш накунед дӯстои азиз. Миннатдор мешавам лайка бумонед. Админка котлет пиёзша овша ҷафида мегирӣ ку шумо оби пиёз катӣ мекунед. Ҳоз ма оби пиёз катӣ мекунам, биби дам бигӣ. Ман хел мекунам, ма котлет накардестам, ма шашлик кардестам. Ҳоз бестак ма бикунам, баъд дам бигӣ. Апаҷон, апаҷон меши, хоҳарҷон меши. Апай манижа мегум ҳами шумо ҳамсояи мо набошен яке. Намедонам худо дар расул шумо да куҷоед? Шумо да худи усунен. Имшаб мекарда боша эфир. Модар сабр. Ина Юсуф Фархоридам бишавен. Хуҷам келин. Ассалому алейкум. Дугона чӣ хел шумо? Тели ман беззвук аст. Бардорен, ман фаҳмам ки шумо нағз. Ва алейкум басалом. хуш омадӣ дугонаҷон. Майли ҳози ина ма дастма мебардорам, ма созаму. Хеле меша. Ман агар будурам ягонташ гӯш кунам, ба ҳамин хел меша. Просто и ях када ина дӯстои азиз. Дар маразилник монда будам. Шумо созен, хубен? Ана апаи хатичаи ма омадай. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Хоҳарҷон лайки 28. Ва алейкум басалом апаҷон. хуш омадӣ. Раҳмат барои лайк. Ва бача ира чӣ хеле об кунем. Влог Мадина влог. Ва алейкум басалом. хуш омадӣ ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Сози хубӣ. Кӯдако созан. Солеи ман шумо да бо зангулаш бо лайк камен. Помир салом. Ва алейкум басалом. хуш омадӣ Помир. Хоҷан ғарибак шумо чӣ хел? Дугона нағзед? Мо ба набошед ҷони ман. Апаҷон хатича шумо биёрен аму силкатона. Ман ӯ рӯз гуфтум наовардак духтартон. Апаи манижа охир ранги апаи муҳаббати ҳамсояи мои. хай вай муҳаббат ма манижа намедонам, хай номаълиш кардам да. Бача нашидестай ку гапи мара нагирифтестай бачам ку. лайкро фаромӯш накунед бародаро, апаву хоҳаро. хуш омадед як бори дигар дӯстони азиз. Апай Мадина хабар гирен, мега просто маъруф. Мадина влог. Ва алейкум басалом. шумо чӣ хел? Эвои ай бозорам бихари ҳамин аҳолай, ай ки ҷой бихари ҳамин ях. дӯстои азиз, бояд ира бисёртарак биғавҷӣ ки зур шава. Маидети бо салом гуфтум алек намегирен. Ва алейкум басалом. хуш омадед. Маидети мумкин наомадай, касе кулӯж надора, бисёр вақт намеояд. хуш омадед. Надидам тона бахшиш. Марҳамат. саволотон боша додам бигиред. дӯстои азиз,
хоҳиш мекунам силкҳои болотона удалит кунед, бо поёнмон дам бигиред. Раҳмат, прости русин ки созен хубем фарзандо созай. Пешравӣ чӣ хелохе омадесай подписчико? Не, намекунам. Хуш омадед ҳама каса. Лайкро фаромӯш накунед. Апай хуҷан ку видеора монен. Шаҳри Тузмега. Аҳмадҷон мода шавен ғарибакҳо навай берун дуромадам либосҳои кӯдакома кашол дорум. Коротона кадан бигира хай телефонтон монам иҷа овозои ма рафтан бигира. Гӯш кадан бигиред ва баланд баланд хондан мегирам. Не подписаться намекунам хуҷан. Апай ман иҷа Язнамулло да балница кор мекуна. Не Язнамуллот инам иҷа Солеҳ Ҷураев да Москва строитель кор мекуна. Ховарҷон, как жалко, что ма да муҳоҷират асту меҳмонӣ меомадам хонатон. Апаҷон ҳеҷ гап не, кай ки омадӣ биё марҳамат. Дари хонаи мо барои меҳмоно ҳамеша кушода. Кай ки омадӣ куҷо мерӯхи маи дети? Бесагам ҷе қичақчақ мекунӣ мехонум таи даф нара. Помиру ту ки ҳастӣ ихел менависӣ ақлатта хурдӣ чи? Дӯстои азиз, хоҳиш мекунам гапҳои қабеҳ нагӯед якдигарда. Хуҷан фаромӯш кардӣ. Имрон Хоҷаев, апай хатича ҳама муҳоҷира зиқ нашен. Ҳой нами ма да ҳамиҷаем барои амо шумода анами хел ай ватан мекунам ки мара дастгирӣ кунед барое ки ма да ватанам. Дӯстои азиз, амияташ гапи мара нагирифтестай. Рашидова Аиша, валейкум басалом. Хуш омадӣ хоҳарҷон. Марҳамат пулушта додум ай боло бизгар лайка бумон. Солеҳ Ҷураев, илтимос лайку комментша фаромӯш накун. Иброҳимҷон, Солеҳ Ҷураев шавҳари май, вай ҳамаро дастгирӣ мекуна. Касе мара дастгирӣ мекуна, ӯро дастгирӣ мекуна. Инами бологӣ силкада касе нест. Дӯстои азиз, бишавед, шавҳарам шумода мешава. Касе мада бишава, коммент мона, ма худам мешамша. Дӯстон морам дастгирӣ кунед. Оилавӣ дар Россия мега. Лайкро фаромӯш накунед. Бародаро, апо, хоҳаро Аҳмад, Силка Парто, Сумайя Саидуллоева мега. Касоне ки нестан обуна шавед дӯстонам. Ина оилави апаҷонмон мега. Оиша сози нағзи хуб омадӣ. Ура Манижаҷон тавар биёр зан майда меша. Ура ира охи тавар надорам, инҷа корча дорам. Дастмайӣ хеле кардам бо. Эвое шигри корум. Хайку иро мебурем да дига чӣ кор мекунем? Дастма набурам. Ҳамира мебурам. Я бор дигам хуш омадед дӯстои азиз. Якдигарта дастгирӣ кунед. Марҳамат лайка касе намонда лайки эфира мона. Чира силкҳои болоро удалит кардан бигиред дӯстои азиз. Бой поён мондан бигиред. Мо шуморо дастгирӣ мекунем, шумо мара дастгирӣ кунед. Дӯстои азиз, илтимос силкҳои болоро удалит кунед. Дастои ма бандай. Ягонта дагар навомада бошед, кулӯж надодамтона зиқ нашед. Ира барвақт гирифта монда будум. Ира нав харидагӣ ми ай ҷошам хеле. Озина меша. Масъалаша дидумак тамом. хуш омадед дӯстои азиз. Як бори дигар ҳама каса. дӯстои азиз, илтимос силкҳои болоро удалит кунед, бо поён мондан бигиред. Ма шуморо дастгирӣ мекунем, шумо маро дастгирӣ кунед ки хеле марам ютуб кидат накунад.
یک بار دیگر خوش آمدید همه کسا. ایما در چشم میرسه آخه توف توف نکدم. عایشه شکر خداست. مورم سوز غریبک میگه میکروفون آف که نداری برشا میشه. نه آشدی بخالی چی هم نیست. برادری توجیک افسه سلام به همه دوستانی من. برادری توجیک از اینه یک مینوتک بستک من کلوج میتیم تا دوستی عزیز. السلام علیکم دگون. خوش آمدید چای فاطمه. و علیکم با سلام. سوزین خوبه. 34 لایک از من. رحمت برای لایک. حوزی ما شما ده چی میتیم کلوج میتیم نو اومدگی ها. انا مایداشین ما یا دستو ما یا توزه کنم یا یادش توزه کنم با کلوج بتیم. خوش آمدید یک بار دیگر دوستانی عزیز. بخشش که برو اومدم رفتم نیورنیکم اکرام الله. سلام به همه. سوزین خوبین. و علیکم با سلام. خوش آمدید. نازی کلوشت میتیم برادرین کلوشت میتیم بسیار میشود پگاهشت میگذراندید کلیتا دادم. سوزین خوبین همه کسا دوستای عزیز. انا که مایده کدم اینه خیلی من 2 قاشق اینه روغن میاندازم. 2 قاشق کیچوب میاندازم. این میجا کسی ندونه صالح جورایف شوهر ما نمو خوش آمدید میگه. کدام ایتا ندیدم بخشش دوستای عزیز. رحمت که اومدید مرا دستگیری میکنید. رحمتی کلان من همه تا دستگیر میکنم انشالله که کسی در کار باشه به کلوچم میشوند. راست گفتی کسی در کار باشه به کلوچم میشوند. نکه میجا همه در کلوچ میتیم زیغ نشوید با یکی بدنگی اومدگیتون. گلچینی ترانه های زیبا. و علیکم با سلام. خوش آمدی. سازی خوبی سلامتی ساز ارزنده آب نشوید پژالستا. اینجا پای ارزنده آمد. و علیکم پای نیلوفر. خوش آمدی. من ندیدم تا بخشش مایلش نو بیکار شده باشید. خوش آمدید. سازین خوبین. سازن کودکو صحت و سلامتین. خوش آمدید دوستای عزیز. نه یگان کس هست کانال ارزنده اومدگی هست. اینجا از 3-4 آدم اومد نه اومده گفتن عادتش گفت گوش دارم گوش میکنم. من خیلی همینجا در یا 5-6 کس اومد. کاملش همو شما. تا تاور نیاری پسودو نشکنن چی؟ تا تاور نیاری پسوده ها را شکنی با شوخی کرده استانبول. منم جونکم همه جوره هست. نه تاور کتینه او ملویم شده بود. خیلی قیق کدگی بود. پروست من در یگان کس نگفتم در همه کم تاجیکی میشم. 644 شده. محمد رشیدوف میگه. رشیدو میشه و رحمت مروه جو مروه خوهر جونی ما اومد ایجا. نمی نیوی را مویا اردرش کدم تو نه. ماما تجیکی خوش اومده. ماما تجیکی یکم اومده بوده و آقا جونی ما یکم اومدگی بود. خوش اومده. اینه با یکم کارش برومد. تلفونش هم باشه خودش نبود. خوش اومده دوستای عزیز. ارزنده سلام. سازین فرزنداتون نغزن. من اومدم اینه میگه یا آدم اولوی چه خیلی دگونه. فاطمه تری بریت میگه. خوش آمده دوستانی عزیز یک بار دیگر. رحمت که ما رو دستگیری میکنه. اولوی میگه دوستان میشه یا برم.
хуш бошед. Соли якум омада будам, бо рафтам лайк мондум, камент навистам. Апай ма куҷо шуда ай модари тоҷи гози меоя. Ғарибак апаҷонам созӣ мега Марва хоҳармон арзанда. Нағз шумо чӣ хел хуш омадед, баҳотин, чӣ хел кана обуна шавен. Рашидова Аиша мега арзанда конкурс ба ҷои холӣ ҳаст. Солеҳ ака ина помирра парон ия пирхари ҳарома нанависед, илтимос ҳамхел гапҳоро нанависед. Солеҳ ҳоли зангаш мезанам меорумуш модара арзанда ма обуна шудагӣ сеши. Рашидова оҳиста намеша ҳамара нашиканӣ, не охир бояд сахсах бизанӣ. Намешканам. Салом. Ва алайкум басалом. Владимир ира бояд сахсах бизанӣ ки ина хеле шира будгора. Намешканам. Бепарво. Нехел мемонам. Дар як тараф мегирем мемонем. Посудои холиро исм мекунем. Хатирак монам мепазем. Дӯстои азиз, хуш омадед як бор дига ҳама каса. Мая дастакомо мешумам миём. Якдигар кади чахчах кардам гиред. Бахача бигирум бая. Соня. Хуш омадед дӯстои азиз, як бори дигар ма камтарак рафта будам усул. Раҳмат нағзи илоҳи мавақт нағз бошед арзанда баха. Салом алейк. Ва алайкум басалом. Хуш омадед додар плюшта додум. Обуна шавед мега Фатима Трибиратия. Ина оилавӣ дар Москав омадагия. Ина марҳамат дӯстои азиз дастгирӣ кунед, якдигарро дастгирӣ кунед. Ина касе дар Фара ТВ обуна нест, обуна шава. Канали Бачамай дӯстои азиз миннатдор мешавам касе обуна шава. Раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед. Хуш омадед ҳама каса як бори дигар. Апай оилавӣ созен. Нозимҷон мега помир чо карда иқа гирья дорӣ. Мама Таҷики мега блюда силкама закрепитка. Ина апаҷон закрепитка дом силкатона. Чо кади иҷа ҷанг рафтесай, чӣ рафтесай? Ман нафаҳмидам, ман осуда будам. Дӯстои азиз, илтимос ҷанг накунед. Иҷа ҷои ҷанг нестай. Касе да ҳамхеле ҷанг мекуна, хеле эфира вайрон накунед, илтимос дӯстои азиз. Якдигарта ҳурмат кунед, ҳурмати якдигарта донед, хеле накунед. Апаҷон савол додед, бахшиш надидам. Ҳозинаку болоро бибинам як бори дига. Надидам то на бахшиш. Имконият боша як бор дигар поём бинависед апаҷон. Хатича Аҳмадҷон мега невер манам шидам. Маладес Юсуф ака худам дар сараш мезанам уфтод. Ғарибак чум расидам хайчота 3 соат. Ибраҳим мешава или отписаться кунам. Саида ассалому алайкум апаҷон, созен хубен иншаллоҳ. Ва алайкум басалом Саида, хуш омадӣ. Дилия Дилон салом алейк, лайк аз ман. Ва алайкум басалом. Доступна вкусная, доступна. Плюшта додум Дилия Дило. 38 лайк апаҷон Саид мега раҳмат. Бахачка дестена пашка шакаро гуфтику шакаро мекунемо чи шашлик. Марва чум
Рашидо Вашидом 472 шудем бо лайк комент. Сабр апаҷон куҷо дӯстон дастгирӣ кунен силкаи закрепита. Аҳмадҷон апае ки Сабр ассалому алайкум. Сабрио аллоҳ ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ. Мафтуна салом ба ҳаматон. Ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ хоҳарҷон Мафтуна. Обуна шавед. Ина Маҳмад Таҷики мега обуна шавед. Марҳамат дӯстои азиз. Якдигарта дастгирӣ мекунем. Ба худо рост мегӯям. Ҳо ба худо рост мегӯям. Ҳамин касе чизе бига мекунам додарҷон. Касе чизе бига рост мегӯям. Ғариб ТВ салом алейк. Ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ додарҷон. Хабар гирен мега Мафтуна Питер. Хоҳарҷон мегӯм бояд ремонт кунам, пулут-роӣ кунам. Абоӣ мегӯм та мехарӣ мада одам астае ки роӣ кунанд бо камаз барои хонаат калиддор кухне. Апаҷон насиб хонаи шахсӣ хумо нахаридем. Иншоллоҳ ки мехарем. Не тез кунен чӣ шудестаи ма ай канали арзандаям. Ва алайкум ассалом. Апае ки гусам номтона наёфтестам. Апай марҳабо. Илтимос ҳамун силкаи бачатона бигиред биёед. Ман чӣ кунам? Закрепит кунам охиҷа. Ваъда додам. Апашка якта худат охи зинда боши ҳамеша. Солеҳ Регара салому алайкум. Салоҳ. Ва алайкум ассалом. Помирия кадоме блок кард? Ора Юсуф блок кард. Намедонам чӣ навистеста. Апаҷони ҷигари ман. Шумо барори кор шумод апаҷон. Ман рафтам. Рашидова Оиша хуш омадӣ. Бо тов хӯрда биё хоҳарҷон. Ира дар духовка монем. Баъд салаташа тайёр мекунем дӯстои азиз. Мира коме блок кард. Ҳо помирира кадоме блок кард? Намиҷа ки блок кард? Юсуф блок кард ша. Юсуф Фархор. дӯстои азиз силкои болоро удалит кунед. Раҳмат. Лабаи ғариб сози тинҷи додар. Силкои болоро удалит кунед. Ай поён мондан бигиред. Лайки эфира фаромӯш накунед. Миннатдор мешавем. Рашидо Вашидумтона чӣ ба сразу мегӯен отписатсия мекунам? Мегӯен ҳамин хел мекунен. Аҳ ки пеш намерен. Тоқа кунен комментариямон боши мебинам мешамад. Дӯстон дароед силкаи закрепида. Дӯстонам дароед силкаи закрепида обуна шавед. Вкусни ресепт шудам. Хуш омадед як бори дигар дӯстони азиз. Ира дар духовка мемонам. Миём иҷа бо салаташа тайёр мекунам. Як бор дига ҳама каса хуш омадед дӯстони азиз. чокади одамон нанавистест яъне ки рускат бо аймам хел шидестае ки рус мекна ку ягон тад ягон чи бинависед рус када боша. хуш омадед як бори дигар дӯстони азизи ман. лайк аз хотир набарорен. Рост лайк аз хотиртон набарорен. дӯстои азиз ҳама баромада рафт чӣ бало. Сабр ман обуна шавен. Не хай соз боша соз. Соз боша соз. ҳозир иҷа салатчи тайёр мекунем.
сиб боша салатша тайёр мекунам дар иҷа дар табоқчаи хишрӯакам. Салом алейк. Ва алейкум ассалом. Ҳама хапай, ҳама хапай. ҳамат хаб настед, иқеқа гап зане ва бо дер кардам. Не, дер накарди хоҳарҷон, дар вақтш омадӣ, хуш омадӣ, биё. Марҳамат дай боло бугзароли ҳамаша тайёр кардаги нестем. Маматеҷеке чида монед мешам. Силка монед. Ва алейкум салом. Манижа ҷунаки созӣ хубӣ ина Марва мега. Салоҳ регари шидом шавен. Силка ҳама буромад охе. Ҳама буромад. Созен хубен иншоллаҳ паҷони ҳамном. Шукронаи Аллоҳ созем. Ай шумо пурсем. Сози хубӣ, саломатӣ соз. Пешравӣ чӣ хеле охе? Рафтестӣ? Остостаё? Сах рафтестӣ. Хуш омадед дӯстони азиз. Ина силкаи закияро закрепит мекунам бо дӯстои азиз. Касе обуна шава инаи хоҳар монда. ҳатман ки ям дастгирӣ мекуна. Созум раҳмат Марва. Апаҷоном шумо чӣ хелен созен хубен иншаллоҳ. Сумайя Садулоева силка мемонанд. Марҳамат дӯстои азиз, якдигарро дастгирӣ кунед. Фақат марам дастгирӣ кунед. Силкаи болоро удалит кунед. Лайки эфира фаромӯш накунед. ҳозинаи Иброҳимҷона мемонем. Иброҳимҷон ТВ-ро мемонем. ҳоли ая Закия 3-4 минут беста. Дӯстои азиз хуш омадед як бори дигар ҳама каса. Майрая овда бағавҷум миём бо. Як бори дигар ҳама каса хуш омадед. Худо доим соз бошед. Апаҷоном оста оста рафтестам. Бо оқибатш рафтестам монда шудам. Оқибам рафтестам монда шудам. Хай ман рафтам. Бесагохи ғариб куҷо мерӣ? Наиҷа қати акат чахчах кардам ги қати азнат. Манижа силкоҳоро утка дестам якта. Раҳмат апаҷон. Ман медонам аки бо гоҳ кас аёдуш меброя. Барои ҳамо аки даёчон расонда истодам ки удалит кунанд. ҳамо силкаи кира оварда намеёри апаҷон? Ӯ наметона уно апаи кимон марҳабомо. ҳаморо я закрепит кунему қа дастгирӣ кунанд. Бахлӣ накунен дуроен. Ина манижа мега бахлӣ накунен. Обуна шавен дӯстон. Намеган обуна шавен мешавем. Мо якдигарро обуна шавен. Иброҳимҷон шавен. Маматеҷики мега бишавен. Наме апа монда шавен. Кадомета дастгирӣ дар коре дастгирӣ мекунай ҳама ҷиҳат беҳтаринай. Доим соз бошен апаҷону Марва. Хай ба ҳама барори гап занӣ. Куҷо мери Марва? Бескохе чахчах кунем. Сабри ё Аллоҳ мега. Иброҳимҷон 82 шидам. Апаи Марва куда? Силкат ку? Мерам меёрам шу ҳозирак. Ина силкаи маматеҷеке вкусной проверни рецепте. Силкои болоро илтимос ки удалит кунед дӯстои азизам.
خوش آمدید یک بار دیگر همه کسا. میگن обуна шавен мешем баъд худ чун мегрезан нагрезен охи гандагӣ чӣ дар кор охи ростай охи. Салоҳ мега касе мада обуна мешам ман ҳам мешавам. Обуна шидаед не хеле обуна шавед сразу мешавед ку ютуб тоза мекунад. барои аму май вақто каседа бишам кайке бишавад бишам намегумша. барои чӣ ки дарав ютуб тоза мекунам. ман шав мекунам 600 сари мехазам 590 10таш гирехта ҳар рӯз ами аҳволмон ами. хеле накунед ин рӯз як тат бишед иқая 2-3-4 соат бизгара бауд бишед бо фақат ба зангулашу ба як комментария як видеоша ақаллан 2 минутша тамошо кунед ки ютуб удален накунад. инам натиҷа ки ман зангулаш кати мешавам ҳамада бо дили пур обуна шавед коммент монед ё силка мешавад. э мардум бахилӣ накунен дуроен як тамонин лайкора фаромӯш накунен. дӯстои азиз шудам бо зангулаш бо лайк коммент раҳмат шида бошед дар якдигартон. халқ буромад рафт шакарово нахӯрда рафт халқ. добрий ден салом созен тенҷен амакаса волейкум басалом. добрий ден апаҷон хуш омадӣ. сози хубӣ фарзандо созан. апа ма чанд вақт боз эфири шумо меом медонид. ма медонам шумора медонам видеомонам тамошо карда коммент мемонед. ман медурам видеои шумо. шидак шакаро қаребина ози меша қареволи фатирам ноншам бипазохи нони гармак тизурайку. ма ҳама ҳечка отписатся намекунам. но метонам ҳамара видеоҳоша мебинам лайк мемонам. мо ҳама хел то метонам ман медурам видеошона мебинам лайкам мемонам як комментариям мемонам. имрӯз 15 одам гирехай ҳами хелаёхи добрий ден. ай мо ҳар рӯзе мегрезам мекушем меёремшона бо мегрезам намедонем чӣ коршон кунем. добрӣ апаҷоном хуш омадӣ мега манижа силка бахарамондӣ. ман шидагиам. ман аз ягон кас гирехтагӣ нестам. салом апаҷон созакем хуш омадӣ. муҳаммад юсуф шукронаи аллоҳ мо созем шумо созем хубен. худоро шукр созем шумо созем тинҷа намакаса дугонаҳои шакарова дидум бовар кунӣ. шакаро мекунем шакаро. ман ина дидум омадам апаҷонам. раҳмат хоҳарҷон раҳмат барои омаданотон. салеҳ ленар манижа заклипитка силкаи аяпашкара. озина заклипит мекунам ба шумо силкаи хутона биёред. ина дӯстои азиз инами апамона каналш койдай влог виай пухтупазай марҳамат касе обуна нест дуромада обуна шавад. имронҷон шоу апай беҳтаринай марҳамат дуроед обуна шавед дар он тарафҳои россия дастгирӣ кунед ҳамватани худмонай. шакаро зур меояд. ма дина шакаро кадам апаҷонам. ҳозир хайт бе хоҳарҷон бестак мо ҷо шашликам дорем шашлик мекунем шумо да одамое ки хеле шид шакаро нахӯрдиан оди шакаро. салом алайки гид. волейкум басалом хуш омадӣ. ба маззаҳа ки хӯрдем ошно шаванд. апаҷонам телефон места ма посудаҳоро ҷамъ кунам. майли хоҳарҷон куки нашидаи шавам ман ҳам мешавам бо зангулаш. созен хубен тенҷан ҳама каса иншоалло. шукронаи худо созем. ай шумо пурсам мегид сози хубӣ додар. тағои гид. ваалейкум салом тағои гид мега
Тоҷ ТВ салом, салом, салом. Ва алайкум басалом. Хуш омадӣ Тоҷ ТВ. Ваҳ салом мегӯяд. Ва алайкум салом. Хуш омадӣ. Ай боло бигзар. Добрий ден мега. Ва алайкум салом. Хуш омадӣ ака Йигит. Ҳама хуш омадед кадеста Йигит. Хуш омадед дӯстои азиз. Як бори дигар касеро нахондам, бахшиши зиёд. Ман овда рафта будам. А пашка болошта чӣ мерезӣ? Чӣ ҳози намак мекунам ша? Ҳози намак мекунам ша, чӣ мекунам? Ина ҷирғот чака медозам ша ку. То метем нон реза мекунем мехӯрем шакарови қуртоне шакаро. Литли Евр салом. Ман нав дидам канали шуморо. Да омадам эфира па шакаро мехӯрем. Чӣ имрӯз? Ҳо ва алайкум басалом. Хуш омадӣ. Ҳо насиб боша шакаро мехӯрем. Хола нагӯ тағо Йигит. Мешава созум раҳмат ака Йигит. Аз шумо пурсем ҳамада барори барори кор раҳмат салоҳ. Хуш омадӣ. Бо то хӯрда биё. Ҳолиам нашудем. Не ҳолиам нашудем апаҷон. Ака ина қариб шудем. Манижа алҳамдулиллаҳ созем. Манижаҷон напарс ба меди подписчик ҷамъ кунӣ. Ҳечи нахӯрдам. Нав тухм хӯрдестам. Добрий ден мега хоҳар ҳамном. Меҳмон шавед сабри Аллоҳ мега. Не хел намак мекунам ша. Ҷирғот не апаҷоне ки марҳабо ҷирғот гуфтеста бикуина ҷирғоти тоҷики тоза. Ман барам ягон чи бихӯрам ки хола ман апа гуфта наметонам. Хола мегӯм. хай чӣ хеле удоб наита ҳамон хел бугӯ хай. Хай ами ҳамамон хола шидагием ку хола шидагӣ нестем. Ҷиандор шидагӣ нестем ҳаматон. Зиқ нашед ака ба як хола гуфтани ами як одам пир мешед, шумо пир намешед. Ё шак мемонеде. ухалеша фикр карда зиқ нашедиш ки пир намеша ба хола гуфтан. Бо ҳамаш гирехтиян. Вое апай добрий ден. Апаҷон ҳамаам хела хуб меоянд мегрезанд як хирсан меши рӯ тайси мекунем аж гирехтиян одам зиқ меша. Ҳами хелай мо ҳам ҳами хелай. Рӯз то бега ҷамъ мекунем ҳечи нахӯрда ҷамъ мекунем. Ва мегрезанд. Иқша бигирам ки бисёри бадай салаташ. Катиша шилинг мехӯрем иша салатша. Хуш омадед дӯстои азиз. Як бори дигар як чакаҳои тоҷикӣ боша дар ғарибӣ шакароб кунем бихӯрем роҳат кунем. Ҳастай кудам дар Россия? Не оли ман на хола шидам на амма. Хай хеле ки боша хеле ёшора нагед. Хуш омадед дӯстои азиз. Як бори дигар. Яке аком мара хола гуфта фарёдам мекунад. Салом ина омӯзгор 9 километра мега. Ва алайкум басалом. Хуш омадӣ. хола меша ягон рӯзе як рӯз. ҳеҷ гап надора хола. Ба хола ҳеҷ ки пир намеша дӯстои азиз, хоҳаро, апо. якдигарта дастгирӣ мекунем. Касе ами силкаи бологӣ дашидагӣ неста бишава як комментария мона. О апамон меша иншолло шуморо дастгирӣ мекуна. Ака ман намедонам ки дигаро чӣ хеле шакароб мекунанд. Манам хеле шакароб мекунам дӯстои азиз. Қуртоба хай дига хел мекунем. Ман шакароба нем хел мекунам, ем хелера нағз мебинам. Тунукшока нағз намебинам, ғавсакша нағз мебинам. Кадоме мада меша дар
таги канал 6 канали дига ҳаст. Биша мара мешамтон ва не мавли хола нагу тамом. Хола мегум. Майли хай ма кор дорам. Майли хоҳарҷон телефон тамом хай, агар кор дошта боши корот кадан миги гапои моро гӯш кадан. Мо Москвада нестем апаҷон, да или лави дунёем. 5 сол меша ватана надидам. Фаҳмо да о лави дунё боши хай намедонам охи ҳама ҷода ҳастай ба фикрам чака. чӯба номҳои англисӣ мемонӣ, наметонам нависта. хай муро тоҷикиша бихон бинавис меша. раҳмат барои дастгириётон хоҳарҷон Муҳаммад Юсуф. ҳамаро тоҷикӣ када бинавис мефаҳмам. мо апаҷон баъд салатона аввал ҳами хелам бамаза меша. фатира мебинем дӯстои азиз, ба меёрам реза мекунам, баёша мемонем да. иқаовам биёрам барои дастма тар кадан. Инаира ма гуфтам да духовка мекунем. Инаи чӯбчокҳоро тар када мондам ай пешакӣ да об барои ина сӯхтаншон. апаҷон баъд салатона аввал начкиден бадку. ма я фатира бинам бо насӯза пажар шава. як бор дигар хуш омадед дӯстои азиз. ҳози сирх нашида будай. ухали апаҷон мечкиден ширан медромад. ба маза мешид. Ухалиам кадам ку намак. Ака овора шав гуфтен да каналтон кати шидам дига нишиден ба каналотон. Омӯзгор гап нест да ҳами канали омӯзгормонам. Литли силкамон. Сарм девона шидай ба и газдани минон пази мемрафақан. Ма канал надорам. Иброҳим теҷи акаен апаен намедонам. Вай апай ака лайкҳоро фаромӯш накунем. Бародаро апау хоҳаро касе надона наомада. Инами Солеҳ Ҷураев шавҳари май. дӯстои азиз сабриё аллоҳ. Муҳаммад Юсуф меҳмон шавен мега сабриё аллоҳ. Ма зан ҳастам акаҷон дастгирӣ кунен илтимос. Ясмина салом гарму ҷӯшон. Ва алайкум басалом Ясмина хуш омадӣ. раҳмат биё лайкамона биё бугзар. дӯстои азиз ана кима мегум ира чи хеле каданем. ина хеле мегирам даём мекунам. фарша мекунам да хеле мемонам. пухтакам овош дуре мебуреза. барои да духовка мондан. бароямо ҳози ма гирифта ҳам хеле қолабода гирифта мегирам. да уҷа монда мегирам. ба охиронда нишон метемтона. дӯстои азиз лайки хеле мегирам. лайки эфира фаромӯш накунед. лайк монед. ҳатман ки силкаҳои болоро удалед кадам мегиред.
می‌م خیلی قلابی ششلیک میکنیم شکو. иброҳим теҷи марам духтару моли занак нашидам ранги шумо апаҷон оям оила теҷи Дагестан 46 лайк созена макаса ваалейкум басалом раҳмат барои лайк хуш омадӣ Дагестан. ғарибак мега Иброҳим обуна шидам часпиди ку исос шид инем хеле мегирем дӯстои азиз мемонем ая лавози охиронда нишонтон медам. дав кӯшиш кардам нашид озида қолаб фалгакати мемонам нишонтон медем дӯстои азиз. суртон бача будаин суратон бача буд барои ҳавай ака гуфтам май шумоам гудактонай ку ва барояму уам ягон акаша мондагиай ғарибак силкат ку Иброҳимҷон мега ина номи шумо номи бачатонаяам мондагиед Иброҳимҷон. салом апаи ғарибак созен нағзен бисёри одамо номошона номҳои мардакияй лекин хучон занакам духтаранд барояму бисёр одамо мепурсанд ман намепурсам. Иброҳим теҷи апаҷон тели ма ба аккаунт акам кушодагиай ина невер никаму кроме Аллаҳа марва хоҳарҷон монмондеса силкаша марҳамат дуроен обуна шавен. ман аккаунти бомба мефаҳмам апаҷон чӣ кор кардесен инҷа шашлик дар духовка мекунем хоҳарҷон шакаров кардем моли нонмон бипаза реза мекунем мехӯрем насиб боша. қолабора қолаб кардесам шашлик мона насиб боша мехӯрем. марҳамат ина видеорам дастгирӣ кунед як комментария монед обунатон мешавад. шукронаи худо соз сабриё аллоҳ шумо созен нағзен ҷон мега инами хеле гапо. хуш омадед як бори дигар дӯстони азиз. раҳмат ки бо мо ҳастед моро дастгирӣ мекунед. як бори дигар ҳама каса хуш омадед касе наомада хуш омадед. лайко 50 нашидай ку ҳозир меша иншолло ки меша инемга яду додар дорум ҳозир мегирам 70 мекунам шаҳр 50 чия ку додарои ман я ҳаракат кунед ку лайкои мара бигиред бардореча албат 70 мекунам метиям нухра ку иншолло ки дафъа мекунам аи додарома боварӣ дорум ки мара ҳар дафъа дастгирӣ мекунам ҳар дафъа меоянд мара дастгирӣ мекунанд. ташкилӣ будай бугӯ бо иштиёҳи таом раҳмат 49 лайк худам мондам и хоҳарҷон бо ман гуфтум лайка мондаи касе ёдаш биромадай дӯстои азиз марҳамат лайка бимонед хеле бетараф набошед. моя лайки шумо ҳозир зиёд ду аккаунтиш кати лайка 50 да мебардорад. дӯстои азиз силкои болоро марҳамат карда удалит кунед бо айпоён мондан бигиред. раҳмат касе лайкҳоро мебардорад. Иброҳим ман зан ҳастам ғарибак мега
апаймон оилавӣ дар Москав мега: дӯстои азиз, дастгирӣ кунед моро, обуна шавед. Касе обуна нестай, ин апамон обуна шава. ваям шумода обуна мешава. кадом арӯсум омад диз монд ку ҳамон арӯсуд ҳар вақт ҳаст, ду арӯс меояд ҳар вақт. хмо ба сари ҳамун сар ба сари ҳамун арӯсот бимонем, хуб безор када ё арӯсот дастакаш бишкана арӯста. охи нами меоянд чӣ дар кора мо дизлайк намедонам чӣ дар кора. апаи ман наомад ҳамон хел ҳа? Не, апатон наомад, ай вай ба фикрум буда кош ай садик меора, ай мактаб меора, оли наомад ай апат. Идаф ки дат кадта апат. ягон кор дорада бечора. ҳар дафъ меояд раҳмат ки моро дастгирӣ мекунад ҳар дафъ. хай дафъ наомад, охи намедонам. Коруш буромад. Кор дора. Ки дат кард мона. Неёз меоя ӯ то охира оли меоя. ҳой да айни хурданаш меоя. кадом бадбахтора ёфтан дар кор, катишон гап задан дар кор. Худо бехабара диз мемонад. ҳо апаҷон зиқ нашен, ду дизлайк ва ё ҷои 50 лайка гирифта наметонанд. Не, ӯ дизой ва ё ҳеҷ чиро гирифта наметонанд. Просто амиях чуна пас заданай. ва ё ҳеҷ кор кардан наметонам ба ӯ ду дизшон, ду се дизшон. салом ба ҳама. ба ӯ ду се та дизшон ва ё ҳеҷ кор кардан наметонанд. як бор аймо хоҳарҷон агар будӣ набудӣ ки аймо медони 44 та диз шид, 70 чанда лайк. ҳеҷ гап надора. бо ҳастанд одамое ки бо дастгирӣ мекунанд, мегиранд моро бо боло мебардоранд. овошта зиқ намешавад ки иҷо оли ина додарон меоянд, оли адаташ наомадия. бехабар мондиян. кор доранд. апом додаром наомадиян оли. биёянд иншалло ки бо соз меша. янга созен, кӯдако созен. шукронаи аллоҳ соз. ай шумо пурсем. апа шумо як конкурса иштирок ҳастен? ҳо мо ҳам конкурса иштирок кардестем. конкурси апаи арзандада. бахилида мара мехоҳам канал кушон пухтупаз, не ки хонагиҳо протива намемонанд. хоҳарҷон агар розӣ набошанд хайнака қиине ҳастай ки агар ай подписчик ҷамъкунира саро дар мекунад, шаво ход намебарад. ман фикр кардам осонае ки қиин будай. аксар кардам бароямо напартофтестан. набошам қиинай қиин. бо ки дастгирӣ мекунем, та касе мекунад дастгирӣ мекунем ша. ай мо ҳечи намерея подписатсия 2-3 минут 4-5 минут бисёр 10-20 минут тамошо ҳечи ай мо намера. хуш омадед як бори дигар. мардум буромада рафтанд. озимаишам тайёр кунам. нони мо пухтай. миёрум шакаромона мехӯрем дӯстои азиз то иш пухтана. иш ки пухт бо иша масъалаша мебинем. рост меги апа блогерӣ ранги бозиай. ҳо тайёр шуд бо омадан. хуш омадед чай аҳмадҷон. 49 лайк.
салом алейк. Ва алейкум басалом. Хуш омадӣ ба додарҷон. Марҳамат карда ба ҳама каналҳо бию ҳами лайкҳои маро 70 кунӣ додарҷон. Шукронаи худо мусоз. Шашликота монди дар духовка ё не? Не, оли тайёр кардесам шуна. Оли на нонум пухта оли бе. Иёша тайёр кунам нишон битем. Ба мемонам шумо да нишон надода бурдамону. Нишонтон метем ба мебарам мемонам. Ҳозир дар Москваям ба наздики Тоҷикистон мерам. О, беҳтарин ку. Охи рост нестай мегарам тез ба очам як домод биёвам. Баъд розӣ мешава каналкушам. Ҳозир розӣ нестан. Як домод биё, баъд домода дилша биё. Апа чӣ кардастен? Додарҷон мо иҷа шакаров кардем. Нонуш тайёр меша, меёрем реза мекунем, мехӯрем ба шашлик. Ку як канали марам дастгирӣ кунед, мега Гулчини таронаҳои зебо. Апа шумо духтари калон дорен? Духтари калон дорам. 12 сола. Шукронаи худо 4 та кӯдак дорем. Якташ бача, сеташ духтарак. Ина дӯстои азиз, агар дидеста бошен, инем хеле кадам шона дар духовка мемонам. Хай ҳозир бо камтар майда мешан. Барои чӣ намедонам. Чанд бори кадам камтар майда мешан. Апаш кадастен. Аҳмадҷон созен хубен апаш мага баха. Шукронаи Алло созем додар бахаҷон. Воҳ шашлик мегане. Мадам роӣ куне нагане. Майла ина дидести ина. Ҳамёро оли духовкада мемонам, тайёр меша, иша дуюм бора мемонам. Иша ранги котлет кадам, барои ки сихакомон тамом шуда, мида ҷо намеша. Барояму дайӣ кадам. дӯстои азиз, хуш омадед як бор дига. И ҳама рафтай ку. Мавҷуда то дар духовка монданма. И халқ рафтай ку ҳама буромада. ҳозир миём апа. Майлаш. Алҳамдулиллоҳ 53-ум. Хуш омадӣ, раҳмат. Марам шунохтен тағои калам. Ма бегаҳӣ ош менам. Ҳама каса биёен ки дар Москвай. На шавари ма мега бегаҳӣ ош мекунам, касе дар Москвай биёи ош хӯрӣ. хуш омадед дӯстои азиз як бори дигар. 54-ум лайк ати обунаш я без тебя никто мама. Ва алейкум ассалом раҳмат барои 53-ум лайк. хуш омадӣ 54-ум. силкаи канал монен дастгирӣ кунам. Мардум заҳмат каши клавиатура. силкаи фаратевере бумонед. Инаи додармон обуна мешидай. Апа кулуш дар кор нест. И маям. Хай ҳеҷ гап надоро худо дар ҷо.
رفتم در نواب شکایت در پیشی های بوش. دوستای عزیز با فکر من قبا مزه شدگی حوزیه ایقا که دیگه هم زیلیم بزنه میشه. 652 احمد جان اپا. دوستای عزیز با مزه شده و ششلیک بشوه. میگی بهار باشه. یا پای ما رفت یعنی پای غریبکم اینه یا تشمی جو دو تشمی جای اقمی اومدن شکر رو میدیدن. یا 25-30 minut بستیم که ششلیک چیگه میشه. هر دفعه قریبا 25-30 minut میستم تیار میشه. تاجیکستان بهاره. من تو که دستم دیلم شکراب در رفت. پیش خود به مزه شده. رنگ بهار شده. ای با رنگ بوی بهار که دسته شکراب. یا بوره. 57 لایک رحمت دادر جان. رحمت که ما رو دستگیری میکنید برای گپای خوبتون. خوش آمدید همه کسا یک بار دیگر. 58 لایک رحمت دادر جان. دوستانی عزیز کسی نمی فارا تیوی ابونه نیست مرحمت ابونه شوید. عاشق دل شکسته 59 لایک رحمت دادر بودیدی. مادری تاجیک نامد نه آمد نمیدونم او یگان کار داره یا که افیر داره خداش. اینه دو کس افیر داشته به غرض ما اورم به فکرم افیر داره. او یگان کاری مجبور داره که نامد. 60 لایک رحمت دادر. شستم لایک 61 لایک. و علیکم بسلام خوش آمدی. امید دادر سازی خوبی. شکرانه خدا ما سازیم. اینه ما شکراب کردیم. ششلیک گازی تیار میشه 10-15-20 minut پس. مایل شما در صحبت خوش در پناه الله باشید. شام شید مادر رحمت اپا جان خوش آمدی. با تا خورده بیا بکار شدی چخ چخ میکنیم. اپا چندون کنکورس دانه ای دویمشتا یا بار در ترجمه ما اشتراک کردیم. نه دویمشتا اینه اپا ارزنده اشتراک کردیم. ما بدم بودید. علیکم سلام برات. سازی خوبی انشالله که الحمدلله ساز خدا چه خیلی امید. السلام علیکم به همه. و علیکم بسلام خوش آمدی خواهر جان. سازی خوبی سلامتی ساز پیشروی چه خیل یا که پس روی چه خیل چوکا دی امید همه خره.
май хеле гапоро менависед, ман мехонам. Машалло беҳтарин апаҷон, ба пеш муваффақ бошед. Раҳмат. Лекин ба ми одамҳо я аввал омадан ҳама грех рафт. Чота намедонам маъқул нашид чун да значит айҷа маълумае ки маъқул нашид чуна. лайкоро фаромӯш накунед бародаро, апаву хоҳарро. админка кулуҷ неста мо ҳастай. Ин мардум 999 шидам, я одами дига дар намераса ку бишен. Ваҳ, Шакароби тоҷикӣ, манижаҷон зур буд, канали марам реклама кадӣ? Ҳо, то ин ҳамин канали шуморо реклама кардам. То ҳамин ғота силка дар ҳаминҷа буд. Апаҷон, дар инҷа ҳама одамои ношиносай, шармандамон накбо. апаҷон нами баха силка мондагия болоям силка да биҷиқ будроя обунаша амидо дармонда 1000 бишава. Ям дастгирӣ мекуна, як комментариямон чанд канал дора дастгирӣ мекуна то на. Не, и шакароби прастояк, беруған, куртоб нест. ҳоли шашликай. Саломат бошед апаҷон. ҳоли шашлик дар духовкай. Файрёку ягон дӯст пӯст дошта бошӣ. Ира ма кӯдаконда битем хӯрдан бигирам. Ма иҷария тоза мекунам, насиб боша. Шашлика меорем. Ака бояд битам падаркара бешӯхӣ чанд рӯза мегум битам нашидестай дода чӣ хел кунам? А бача чӣ шарманда мешай? Дастатон дарда набинад. Беҳтарин, раҳмат. Умед худам медонам агар хоҳӣ ки ай ҳаматарафа гап фаҳмӣ, пажалоста роика. Зур ягон чи падарка зур. Падарка беҳтарин, касе падарка ҳеҷ вақт не нагуфта гирифта мегиред. хуш омадед як бори дигар дӯстони азиз. ин одамо омадан ба фикрам бо смс омадан омад. Шакароб тайёр шуд ку? Ҳо, апаҷон тайёр шуд. хӯрдем бо хӯрдан гудакоту доду мехӯранд. Бонувони азиз подписатсия кунед. Инаи хоҳар монда подписатсия кунед. биёем мешамтон охе. Апа шумо ай 2017 каналай? Не, ай мо аму айн аккаунт шикоидагием. Мо насиб боша 3 моҳ меша ки каналмона шикоидагием. Аку видео партофтем, ай рӯзи видео партофтагӣ ҳисоб мекунам. Шакароба бурдан кӯдаку апаҷон. Дер кади. Манижаҷон гап нест. Шоколади сникерс айнуми ма Шакаробҷона да биё насиб. Майлаш апаҷон биёнем, кай ки бекор шуди биё. Шакаробҷон ҳастай дар номотон. биё хонаи мо, қадур набудай хонатон. Омади Тоҷикистон, марҳамат карда биё.
ака бо ноз мекунӣ. дӯстои азиз, касе дар ҳамин канали Фара ТВ обуна нестед, марҳамат обуна шавед. Чӣ ба то озира озор нашудем, албатта аваз надоштем. То ҳозира намедонам накарда будем, ба ҳози чӣ кардем? Яке хизиқмон пайдо шид, завқмон пайдо шид, ҳуй кӯйдем канала ва партофтем. Янга мара ягон хӯрокпазира ёд тием, ба наздикии хона мерам. Хӯрок пухтан натонум, ай занак гап мешнавам. охир дар каналмо подписатсия кардагӣ, ку дур омада тамошо карда мегӣ, ёд мегирӣ. ҳози модар меоя, ина пуштингири кӣ биёя охе? Язнатон биёя. Апай манижа шумо ай Тоҷикистон эфир кардестен? Ҳо, мо ай Тоҷикистон ай душанбе эфир кардестем. Баха мегаи сусу нигоҳ дораи умед акара. Салом ба ҳама. Ва алайкум басалом. Хуш омадӣ апаҷон. Сози хубӣ, саломатӣ соз. Чӣ кор кардӣ охе? Соатҳоро чӣ хел кардестӣ? Салом, салом занои меҳрубон. Ва алайкум басалом апаҷон. Хуш омадӣ. Инамиҷа додара аиждатая чишид. Барои чӣ подписчикотон ҳамаш удалид шиданд? Барои чӣ подписчико ҳамаш удалид шиданд? Ай мо? Ай мо не мо пеш надоштем ягон чӣ. Салом алейк ба ҳама. Ва алайкум басалом. Хуш омадӣ отиҷон. Сози хубӣ, солеҳ каниши буро омад. Админка салом, шумо чӣ хел? Ва алайкум басалом. Хуш омадӣ апаҷон. Мо шугурсоз, хутонсозе. Чӣ кор кардӣ охи каналта мегӯм? Соатоша. Ма берун да будам, нав расидам. Мо гуфтем бошам, нестаи апамо. Салом. Ва алайкум салом. Чӣ баку фақат салом барои зано тамом. Салом алейк. Ва алайкум басалом. Хуш омадӣ меҳри модар. Сози хубӣ. Соата закас мекунам, ба фикрам да дигар илоҷ нест. Ҳо акам хеле ки як соли меҳнатат ай ҳамун рӯз ай дар фикри шумоам. Ҳама да гуфта гаштанд. Ина духтаро апаҷоно инаҳа инами таҷик чикалуби дига товида нами да соат дар кор буд. Рӯз навистум тонаку ёрдам кардан дар кора. Тамошо мекунам, сарам кала ҳичи да сар ҷон намеша. Хам чизе кардани ҳамун видеоро мон скачатка ҳамаша Тоҷикистон рафти ҳам чизе кардани ҳамунро бумон аялав рафтам бигира. Якон продуктошо бичи дар кора бихар биёр кардам биги. Апай ки да чӣ омадӣ? Ваҳ ага не салом ба язнаҳо низ. Не ай канали ман ами рӯзи 76 подписчик шид, ози 48 подписчик шидай. Барои чӣ ки медона? Барое ки ваё ба зангулаш намешам, ба ҳам як рӯз да мумкин нест меган ҳам шумо да вай мешидан ваё да шумо худуш удалид мекуна ютуб. Таҷичка ай куҷо заказ мекунед? Сирша буген, ина мама таҷикӣ мега. Чӣ кардестен? Инҷа шакаров кардем, уже гудакода додем хӯрдестиян. ҳоли шашлика дар духовка мондагем. Насӯза насиб боша миёре мехӯрем. Шукронаи Аллоҳ хубам апай манижа. Ҳама вақт соз бошед меҳри модар. Саидакрам Давлатов салом. Ман иштирокчии конкурс. Ва алайкум басалом. Хуш омадӣ. Марҳамат лайкамон. видеомона тамошо кун, миннатдор мешавем. Ва алайкум басалом. Хуш омадед апаҷон. Я шом хонум майлаш отиҷон шомтонро бихонед. Раҳмат, саломат бошед. Мама созен хубен апам? Ака сози саломатиё хубай? Ҷинҷони салом алейк ҳамада алейкум. Хубен иншолло. Ҷинҷони куҷо рафти? Шакаров тайёр шид додар. Бародари тоҷик. Ассалому алейкум ба ҳама дӯстони ман. Ва алайкум басалом. Хуш омадӣ бародари тоҷик. Модар созен хубен? Меҳри модар мега. Мама теҷаке шукр меҳри худтон созен. Фаҳмо. Ина шакароб тамом шид. Шакароб тамом шид. Ҳо тайёр шид, бо тамом шид. Лайкора фаромӯш накунед дӯстои азиз. Куҷо миёри келимпочо шашлика? Инем иҷа миёрум, охин иҷа миёрум, мехӯрем, мехали метим тона ята. Шумо дам натиём? Таҷичка куҷо
ди бугу мара заказ кунам. Апаҷон таҷичка луби дига товида амиҷа бошед нами модар да бугу ку мама таҷики да бугу иам сарш вайрон шуда суаз ҷамъ уже заказ да гузашта мешава соз бошед мама шукронаи Аллоҳ ҳамеша соз бошед. Бонувони азиз подписатсия кунед нами хоҳармон да меҳр созӣ янгаҷон созен хубен меҳриҷон чокат бародар бо мери бародари тоҷик бо насӯзони шашликот насӯзони шашлико не намесӯза апай манижа механда ҷинҷони апа ма ай ғариби роҳтон задестам шакарова бинам безеб меша созам модар манижа насӯзони шашликота биёршаку не навдидум не навдидум ози тинҷиай амониай шукр меҳрҷон ма соз худактам сози не мо фақат ҳамута нигоҳ мекунем хай нигоҳ мекунед бо хеле ина ранги мама теҷака нигоҳ мекуна ҳавасш мекуна сразу баъди эфир мера тайёр мекуна. дӯстои азиз ман рафтум дидам тинҷу амонӣ буда хай кам кам ош рафтестай намесӯза иншолла. Бародари тоҷик ки да гражданствои Россия дар кори мада нависед ва марҳамат на модари тоҷик мама теҷаке ҳамеша соз бошен янгаҷон шукронаи Аллоҳ хубам ҷинҷони бародари тоҷик мега хату мактуб дар духовка чӣ хел мешида боша охи дар духовка зур меша бамаза меша мо чанд бор кардем бародар чанд ҳазорай гражданин кунӣ дуромада нависен ман обуна мешавам ина бародари тоҷик мега дар духовка зур меша модари тоҷик ҳо зур меша мо бисёр мекунем зур меша пиёза майда реза ку уксус кати бушу камтарак залинда бавидка бизан кати кудаку ошт нашава раҳмарина пиёза кадагим ку хай нағз намебинам барои мо не реза кадагим уҷода зелен дорум ҳози қариб пухт ба уксус мекунам ба мо свеж як ба маза ина бо салат бо уҷода салёни помидор дорем наовардум ки оли мама модари тоҷик бо хушуш мерава ҳаст одамое ки соат ҷамъ карда метиҳанд пулша битен ина мама теҷаке ҷавобтона дод маленькая чӣ тайёр кардестен мо иҷа шакарот тайёр кардем хӯрдем ози шашлик тайёр кардестен маленькая волейкум басалом таҷичка чанд сумай бигӯен ки бинам чӣ хел мекунанд шумо ку бинам чӣ хел мекунед шумо ох ёзибе меёрум биби ба ами аввали чира тамошо ку бекор шидӣ аввали ами эфири мора баъд тайёр ку бихӯр дар хонаи заминӣ админка не дар хонаи этаж дар духовка кардестам дуруғай ӯ соате ки ба сум мегириш бонувони азиз я дастгирӣ кунед подписатсия шавад подписатсия мешавад не ӯ дурӯғ нест ӯ нами хеле чӣ мемонанд плейлисторо мемонанд соат ҷамъ карда метиҳанд плейлистои аму канала мегиранд мемонанд чанд каса шида ба ҳамуро ҳисоб мекунанд админка тоҷикистонда ё россияда апаҷон ма дар тоҷикистонам тез кун гӯш нашуда маълушу хози сурхша воқеъ айби ман нест апаҷон ҷанга наги сиёсат накак солеҳ пул медодӣ плейлист мемондиян о плейлисторо мемондиян плейлист гуфтестам ку ҳами гап кати мара қимов каде духовка да зур меша ма
Дина кадаги будум равғани гов ай мясорубка гузаронен соч намешавад. Не мо аму чӣ харидем, фарш харидем, мо худаш полни қариб равғани гов кардия. Не ки гӯш намехӯрам, но тайёр мекунам. Дӯстон дастгирӣ кунен, инаи ки мегазакия. Салом алейк, созен хубе намакаса, хуш омаден. Ва алейкум басалом, хуш омадед додар Фаррухшо. Плейлист ина. Маленькая обуна шавен, мегазакия. Дӯстои азиз, лайки эфира фаромӯш накунед. Маленькая апай Закия шидагием шумо да маленькая меҳри модар боша. Натонистум дугона скачат кардам. Ҳози ман наметонам ростшо бугум, бача мекуна. Фаррухшо обуна шавен. 64 лайк ба пеш марам закрепит ка апа безор шидам ай одам ҷамъкунира. Плейлист якҷоя нависта мешава солеҳку. Инама як пиштингир дорам. Ту буди сурата набромад Фаррух. Овораи 9 километра соат ҷамъ карда медодай. Дироен хитом бинен. Ина да паноҳи Аллоҳ обод бошен. Да мо вақти хоб шуд. Майлаш хоби хуш, раҳмат барои омадагӣ, барои дастгирӣ. Админка киҷои Тоҷикистон мешем? Мо ай чӣ мешем? Да Душанбеем. Ина Фаррухшоро ҳам я дастгирӣ кунед. Язна ай сухтаи дилша шашлика тоқа мехӯра. Ҳар гапа бона кадестааст. Ма подписчики пештараём. Чанд ном дорам? Маленькая принсесса, маленькая гандача, Фатима. Фаҳмо. Апаҷон да хона 5 телефона, айма кати 6та. Куҷо босум битем шон? Ай шумо кати 6та намешава. Оли бема ҳисоб кунам чанд телефон дорем. Худаш да хона 6-7та. Қати ноутбуко, қати планшет. Болои ном да зерка закрепид меброя. Вақте силка мемонӣ, ана мо буҷақ болои ном да зерка закрепид меброя. Додар ма закрепид кардам. Ман метавонам закрепид карда. Плейлист мешавад. Не ки ман уро буро карда фаҳмондаистам. Плейлист нею плейлист. Хай фаҳмидима ку. Ина зер кун болои суратма. Али Хушбахтов салом апаҷон, ман подписчики шумо, нав обуна шудам. Ман зан. Ва алейкум басалом, хуш омадӣ хоҳарҷон, раҳмат. Лайкамонай боло бугзар. Ку дастгирӣ кунен. Касе шава эфир биёяд 10 канал катӣ мекунам. Аллоҳ нигаҳбонтон апаҷон. Ҳамакаса биёен, шакароби тоҷикӣ тайёр дорам. Иштиёитон шумода. Ман натонистам закрепита соф. 99 тисяч мешава. Ку дастгирӣ кунен. Плейлист. Мо да Самара, фаҳмо, мо да Тоҷикистон, мо ай Тоҷикистон эфир кардестем. Админка духтарма ни да ТЖК Душанбе да Маевский да пеши фабрикаи ширин да хонаи апам дааст. Фаҳмо. Хай гӯен биёя хонаи мо.
хорошо мега кишид бушамаш келин почо чанд кашид подписчико ҳозир бибинем ку ва 660 модар созаки апаҷон 660 шашлик сухт не оли напухтай. Ай шумо чи шумо да чанд омад апаҷони модари тоҷик фариска чӣ хела шукронаи худо созай ва даво қатия каша паше як бор дига хуш омадед. Касе силка дар боло дора удалид кина. Не хоҳарам рафт так ба фикрам клетча бигирам. фариска созай гандагӣ када гаштай. Чӣ конкурс дай мондин канала? Дар конкурси арзанда мондем каналмона. Адвинка 13 марда 10 сол мешава. Шумо бирин табрикаш кунен. Ай тани ма насиб майлаш иншолло ки мебинем мерем бо гап мезанем амиҷо бо эфир мекунем ҳамун рӯзо боша мерем иншолло адресҳоро полни метиҳед мерем табрик мекунемш як торт мекунамша мебарам метимша. Раҳмат да пайвали шумо чӣ хелен ку суханку апа мешава ягон кас. Дӯстои азиз касе дар ин фарохшо шидагӣ нест бишава. Марҳамат карда дар ҷавоб бо 10 канал мешидайтона. Айма 502 беҳтарин. Шумо 450 да рӯс будед. Ина 52 кас омад. беҳтарин шукронаи Аллоҳ мешава. Мо дар хитон созем. хуш омадед дӯстои азиз як бори дигар. ба амрӯзо да ягон торти хел праздничӣ мепазем. Гулдорак ба мебарем. Лайкҳоро фаромӯш накунед. Админка раҳмат барои суханҳои хубат. Саломат бошед апаҷон. Ман шашлика бинем насӯза. Аниқ. як бори дигар ҳама каса хуш омадед дӯстои азиз. Ман рафтам шашлика дидум оли насохта буд. Оли 5 минути дига кубеста чӣ гап меша. 1500 рубл бо калингош арзандараҳо анаму. Салом алейк ба ҳама. Хуш омадӣ София. Сози хуби саломатӣ соз. Ҳарчира яхоша овшид кам кам. Оли кам кам овшидан мегира. Созе напайманижа шукронаи Аллоҳ созем. Хитон созем хоҳарҷон. Модар сози ина ҳама ёд кадаем. Ман ба маза дилам шакароб хост. Шакароба бугум тона по секрету тайёр кардам гудаком хурд мада намон. Камера гирона ё киштагӣ. Шашликта биёр ку занак иҷа апаи ма омадагӣ ай меҳмондорӣ к майлаш. Ҳами ягон кас арабиро медонам иҷа ҳами кида мода арабӣ нависан дар кораи универсалда. И ҳама видеои маро медуроя лайк мемона. Инамида меҳмон шавед, обуна шавед ку ям шумо да обуна мешава. Меоя ҳар эфиртона дастгирӣ мекунатона.
аку дастгирӣ кунен, аку мора меҳмон шавен. Ташаккур барои дастгирӣ. TV Touch салом алейк. Биги лайка. Ва алейкум ассалом. Хуш омадӣ. Арабикати хуш клипсиз. Анма фаҳан анша. Охи ина худум хуш омадед кадомш. Лайка ҷа кадом. Юсупова, ва алейкум ассалом. Хуш омадӣ хоҳарҷон. 3000 рубл будай барои Тоҷикистон дар 20 рӯз ҷамъ мекардай. Соатота. Ва ина дар 20 рӯз ҷамъ мекарди мама теҷеки ҳамин ҷай апаҷон. Лайкоро фаромӯш накунед бародаро, апао хоҳаро. Ва алейкум ассалом. ина Юсуповаро ва алейкум ассалом меган. Раҳмат барои лайк. ина гуфтум лайка 70 мекунанд. додаро дорум иҷа дӯсто дорум. Лайка 70 кадиям. Раҳмат барои дӯстои беҳтаринам. Дӯсто биёрум кира биёрум. Шашлика биёрум гуфта. ира я бор дига хеле реза кунам. Баъд простай дӯстона, лайк мондем. Раҳмат, лайк монда бошед. касе лайк мондай, раҳмат. касе намондай, ёдуш буромадай, марҳамат бимонед. касе наомадай, хуш омадай. итари гапора наген ки и админка бо қиртаки мара нагира 3000 буте гуфта. тамом точкаша фаҳмидем. местум хум азоб додохе. 3000 то 3000 да личени кадана айвайда 3000 бути соатаро ҷамъ кунем соз нест. инаира уксус мекунам. анаку вая меёрум дӯстои азизи ман. ису яна дӯстои азиз пухтаи моз дар лале бигирам ба хушрумайтове хеле овош мебурӯи месӯза уда натарсе. зарани мегум не. вале охи мебоша не. мози дар лале мегирам миёрум дӯстои азиз ҳамиҷа чахчах кардан мегирем.
خوش آمده دوستای عزیز. به فکرم همه رفت تا ما یه را گرفتم ایسو نه سیخکوش گرفتم. نم خیلی بامزه میشه. پیازاشو بپرتم. خیلی بامزه میشه. اخرمکه شدم اونیورسال شوید شمایم پرسیدن گفتم سلام 75 لایک اپا جون رحمت اپا جون حالا نشدین برای چی چای گرفتن گیرین تا ششلیک اومدن نه چای گرفتن بگیره شما نه ششلیک شید گرمکک вкуснак دوستای عزیز با فکرم که با مزه اوله بچشم خیلی با مزه حتما تیار کنه شکران تیجی و علیکم با سلام خوش آمدی خواهر خوش آمدید کسی نو آمده خوش آمده مرا قاشق ویلکم تیاره مرحمت تیار باشه بیای بالا بگذر بخو خوش آمده خیلی دوستو شدم دیلیا 41 رحمت برای همتون برای دستگیریاتون خیلی همه رفت در اول خیلی آدم بسیار بود همه رفته رحمت برای باقی مانده آدما که تا آخر با ما بودن دیلیا دیلو закрепить کنم سیلکتا خوش آمدید اپا جانای مکو بیاین اپا جان مادر تاجیک بیاین بیا چه خل شده با ما افیره بکشم رحمت اشتیای تو رحمت همه شما میگریزن آدماتون یا نه ها همه ما میگریزه هر روزه پرویز هر روزه 6 آدم свобод نمیگریزه باید زیغ نشه السلام علیکم و علیکم با سلام خوش آمدید نه که میفیر تمام شید قریب میکشیم 139 شکران شدم نیز آبونه شوید اپا جان شما نیز آبونه شوید میگریزن ها میگریزن میپرن این دوستای ما همش رفتن کومی پیما کوخه مادر تاجی کجادی هستی بیا خیلی بیبی با ما بکشو میفیره بازیق نشی که من دیده کشتی کلیم پاچه افته در یکون کنکورس موندگی بودی بعدی کنکورس هم خیلی بسیار میگریزه ما در کنکورس موندگی بودیم در کنکورس پای خاصیت ما در یک روز 60 در یک روز دیگه 20 در یک روز دیگه 30 هم خیلی 100 چندش گریخ رفت پرید از اینا با در کنکورس پای نیلوفر موندیم حاضی آمدستیان حاضی رشت آمدستیان با حال اساسته میگریزن خیلی هست خیلی آدمایی که میستن با آدمایی که میرن نمونده این خیلی در یک بارا باشه و هم خیلی
мепаранд меранд. Вай чун отписаться намекунам, бисёрша ютуб тоза мекунам. Хай ман рафтам ака. Хуш омадӣ ёди Аллоҳ. Бобиё. Эфирои дига монда, рӯзи бозор насиб боша, не фарати вида меша. То панҷом мешам, бо миём 130 моҳ шид. Ай мо ҳам хеле буд. То ҳамун 200 расидан монам хеле буд. Баъд ҳамин конкурса мондем ба боло шид. Ирӯз ҷамъ мекунем, сар мехезем, нестан. Ирӯз ҷамъ мекунем, сариш мехезем, нестан. Рафтан ҳамаш, паридан. Куҷо парида рафтан. Апаҷон тамом кардем? Ман нав бекор шидам. Бо омадам. Хуш омадӣ. Ҳой на ҳама чиро пухтем, тайёр кардем, шакарҳо хӯрдем, тамом кардем. На шашлик пухтак. Насиб бозира мехӯрем. Биёед ина шашлики гармакаки ба маззак дар духовка меша. раҳмат барои ҳаматон. Акма букшмам эфирма меша. Барое ки одам намонда, яъне 5 одамай. Раҳмат ки то охира қатъи мо будед. Апай админка ҷон, ман ба худо қасам аз шумо отписатсия накарда будам. Не ки эфиротонро тамошо мекардам, наменавистам. Амуда гуфтум намешносен, меҳмони нав гуфтам. Фаҳмом, медонам ман эфирое ки дар Рисиюмда мерафтам, ҳамунҷо будӣ, ҳамунҷо нағзисозӣ мекардем. ҳамунҷо подписатсия карда будӣ, гуфта будӣ ман комментария лайк мемонам, комментария намемонам, наменависам. Барои ҳамун медонам хоҳарҷон. Касе да ҳамун шавҳарошон намемонанд ё ки хелошон мефаҳманд. Ҳеҷ гап не. навистан биги комментариҳо чиёро тамошо кардан, биги ягон комментария мон интихоб кунем то охир да учи. Да охирон интихоб кунем да. Ҳамашта буд роя комментария мон. Беҳтарин омад шашликат. Бараку кати кӯдако бухӯр. Ҳо букуш. Ҳо ака мекушем, не хоҳарам да ҷавоб додестам. Ман медонам ака хеле занакое ҳастанд, тамошо мекунанд, лайк мемонанд, комментария намемонанд. Медонам ки барои чӣ комментария намемонанд. Барое ки дарав дига блогерои нав менависанд ки мода обуна шед. Медонам, худ ман чанд боро ҳам хеле шидагиам. раҳмати калон барои ҳаматон. Хуш омадед як бори дигар ҳама каса. Майлаш хай дар паноҳи худо бошед.